дар қасри шоҳмоти шаҳри турсунзода чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот натиҷагирӣ карда шуд. зимни ҷамъбасти мусобиқот намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, масъулини федератсияи шоҳмоти ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр, ҳамчунин варзишгарон ва дӯстдорони ин навъи варзиш ширкат намуданд. дар навбати аввал иштирокдорони ҳамоиш оиди баргузории ин мусобиқа фикру андешаронӣ намуда, миннатдории худро ба дастандарткорони ин чорабинии сатҳи баланд баён доштанд. Очень тепло люди относятся. Так, вообще, мне кажется, все довольны. Спасибо большое. Воздух отличный. Лесов, много деревьев. Такое просто замечательно. آدمی که همه قصر ساخته است به خاطر پدرش ساخته است راهبری جمعیت دوروش مسئول محدود سردار 2008 تشکر گویم همین خدمت کسب شده است. дар охир миёни мардон мақоми сеюм насиби ҳамдамов суҳроб, ҷои дуюм насиби каримов алишер ва зинаи якум насиби шарифу меҳриддин гардид. байни бонувон бошад ҷои сеюмро антонова лидия, зинаи дуюмро саидова рухшона ва мақоми якумро ҳотами мутриба сазовор гашт. ҳамчунин миёни собиқадорон ҷои якум насиби ёрмадов ашур аз дастаи хатлонду, мақоми дуюм насиби ризвонов зурхон аз дастаи хатлонду гардид ва зинаи сеюмро ҷумаи фолуча аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон соҳиб гашт. ба ғолибон аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, федератсияи шоҳмоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди сардор 2008 медал, диплом ва мукофотпулӣ тақдим гардид. мусобиқаи мазкур аз санаи 16 то 21 май идома ёфт. ба ғолибон дар мусобиқаи сатҳи ҷаҳонии шоҳмот ки дар кишвари Ҳиндустон баргузор мегардад ширкат менамоянд.